дар се нуқта мехоҳам суҳбат бикунам. Якум, одамое ки рӯза мегиранд ва аз ҳад зиёд бисёр мехӯранд. Дуюм, нафарое ки дар сафи намоз меистанд, аммо хеле мутаассифона бӯи бад мекунанд. Сеюм, барои ҷавоное ки бурукҳое мепӯшанд ки дар вақти намоз хондан намозошон ботил мешавад. Якум нуқта дар бораи одамое ки бисёр мехӯранд дар вақти рӯза доштан. Фалсафаи рӯза аз ду нуқта иборат аст. Якум ки одам бояд гурусна бимонад, на фақат як рӯз аз соати 4 саҳар то соати 6 бегонӣ, не, муддати як моҳ бояд гуруснагӣ бикашад, то дар фикри камбағало боша, то ба қадри оно бираса, дар фикри мушкилаи ҳалли оно боша. Дуюм нуқта, инсон вақте рӯза мегирад дар як моҳ, бояд ба нафси худаш бига ки 11 моҳ ман зери контроли ту будам, ё ки 11 моҳ ҳар чизе хоси ту кардӣ, аммо ира бидон ки ту дар зери контроли маи. Ҳар вақте ки бихоҳам лаҷоми тура мекашам ва алон вақташ расидагиае. Аммо мутаассифона ин нуқтаҳоро ҳеҷ кас фикр намекунад. Яъне ӯ қадар бисёр мехӯранд ки бовар мекунед дар вақти рӯзахӯришон ӯ қадар зиёд намехӯранд. Саҳар барвақт мехезанд, мехӯранд соати 4. тухм, сосиска, намедонам ҳар чизе ки пайдо кунанд. Баъд то намози шом кишид, чени дурӯза авқот мехӯранд. Пас фалсафаи дар бораи камбағалу фикр кардан, фалсафаи яъне нафси худро дар контрол кардан дар куҷое? ва нуқтаи бисёр муҳиме ки бародарое ки таробеҳ меоянд, намоз меоянд, бовар мекунед одамоеш ки бо бисёр мехӯранд аз сафи намоз ҳатто саҳар қатӣ дар бараш меистӣ, аз оруғзанӣ бас намекунад. ӯ қадар зиёд хӯрдагие ки бачаи намедонам мардаки 40 сола, 45, 50 сола хам рост мешавад, нафаскашиша мебинӣ, хиёл мекунӣ ягон кӯҳ буромадиста. Аз бисёр хӯрданша бахшиш боша, оруғ мезана, ҳамон масҷид бу мегирад. Бародаро, як камтар аҳамият битин. Агар ки зиёд хӯрден, камтар интизор бошед, баъд масҷид бирин. Ё ҳадди ақал як камакак бихӯрен, агар нафсотонро контрол кардан наметавонед, биред намозҳоро бихонед, баъд биёед чанд хеми фуратон бихӯред. ва нуқтаи дигараш дар бораи бу кардани либосҳои нафаро ки дар сафи намоз меистанд. Бародаро, вақте ки масҷид меоед, ҳадди ақал як куртае бупӯшед ки дар вақти авқотпазитон напӯшида бошед, ё ки дар кухони ҳамон либостон кашол набошад. Бовар мекунед меоям места бӯи арақ аз як тараф, бӯи намедонам авқот аз як тараф, бӯи наскиш аз як тарафи дигар. ҳозир агар як саволи оддӣ ки шумо агар бо ягон вазир, ба ягон президент агар мулоқот дошта бошед, чӣ хел мерин? Як моҳ ҳамон ба ҳамон мегарден. Як моҳ як мӯйсарпаскини хуб мекунед ки худтонро ба беҳтарин шакл пеши президент ё пеши вазир барасонед. Пеши Аллоҳ меоед шумо. Як камтар худтон аҳамият битин. Бӯи наскӣ медонам ки дар бисёриёт мегӯянд ки дар зимистон масалан свет надорем, обозӣ кардан ё мушкиле. Ай ҳама раи осонаш сарчоқа биги тар кун, бахшиш бошад таҳои кашра мобайни поҳота ба сарчоқи тар бишак, як дезодоранти яксомона ё ки дусомона ҳамура дар таи кашрит бишаб, бихе масҷид биё. Баъзе падарои мо бузургҳо худо ҳифзшон куна, барои дезодоранхарӣ пул надоранд, аммо вақте говорабандон меоранд духтаршона 7000 як гов мехӯранд, 8000 намедонам маърака мекунанд. о дар ҷони ғариби худат биря дезодорант бихар, я наски ҳалол пӯш, я хиёлаш я наски 6 сол мепӯшанд, я наски ҳалол пӯш. Пага о духтар шу мекунад, меравад дар бари шуш ёнбош мекунад, ту наски букардаги қати то ахир умрта мекардӣ, бо наверадор мешавад, бо наверод менам ки ғам нетиҳанд. И ҳаёт ҳамин хелати я амр мушкил дорӣ, ба я амр ҳамин хел бу карда мегардӣ, я ба худат бирас камтар худат аҳамият бите. Либосотона як камтар агар намешува ҳадди ақал як вақти ҳамо авқотпазӣ ё ки ягон ҷое ки букна, як тарафи дигар да бимонед, худтонро камтар аҳамият битин. Ба баъзе ҷавонош меоянд нуқтаи сеюми дигар, саҷда мекунанд. Ака ҷавоно ма 17-18 ба балоғат расидагӣ то 21-22 мегум, саҷда мекунанд, майкаш меояд то ба пишти гарданша, бурукаш хиштакаш инами қаъакай мерава синни поён, мақъадаш инам қадари бахшиш боша, муош задагӣ буромадагӣ, охай масҷид меояд одар, ҳеҷ катара маҷбур кардагӣ нест, ту тоати ибодаткунӣ меоӣ, ӯ нафаре дар ақиби ту истодагӣ, ӯ Абдуқоҳор
хурдаги серат дару ягон рӯз напартова ӯ мебина пишти тира ҳанқа хурдаги то тай биниша дару напартова намози ту баъд ҳама муҳим намози ту фосид мешава сатри аврати ту дига айбайн мерава баъд намозҳои ту чӣ мешаванд худованд тоатҳои ибодатҳои моро ба даргоҳаш қабул бикуна ин гапи ма барои бародарое ки дар россиян дахл надорад оное ки дар стройка кор мекунанд оно болои саранд тоҷи саранд оно воқеан шароити хеле вазнин доранд барои масалан ҳар рӯз душ кардан ёки намедонам як хелаш меояд агар душ бикуна дигар намози таробеҳа дайро намекуна ёки дар як хона 10-15 нафар ҳастанд ки дар як душ кардан то агар бигӯяд душ кунад то саҳара бояд интизор бошад бо саат 6 саат бояд ӯ кор бирава оно истисноиянд бародарои дар ҳамин моҳи шарифи рамазон ҳамин азоб машаққата дида бо рӯза мегиранд во истисноиянд ин ба ҳамон одамое дахл доранд ки кораи оддӣ мекунанд ё ки аслан кор намекунанд ба ин мушкилот гирифторанд аллоҳ ҳамамона ҳифз кунад худованд нигҳбонтон